ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилооти навидро бо шарҳи муҳимтарин воқеаву рӯйдоди рӯз манзур медорем. имрӯз панҷшанбе санаи 19 майи соли 2022 милодист. дар студия бо шумо муборизи муҳаммад. оғозан бо фишурдаи гузоришоти барнома ошно шавед. ба муносибати рӯзи осорхонаҳо барои сокинону меҳмонони шаҳри Хуҷанд тамошои ройгон ташкил карда шуд. дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон чорабинии идона таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат баргузор гардид. аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзгори варзида Омина Расулова дар синни 63 солагӣ аз олам даргузашт. русия дар посух ба иқдомоти шабеҳи ҳукуматҳои ғарб аз ихроҷи оммавии намояндагиҳои дипломатии Аврупо хабар дод. тими наврасони футболи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳам сабқат намуданд. ҳамасола санаи 18 май дар саросари ҷаҳон рӯзи осорхонаҳо таҷлил мегардад. ба ин муносибат дар тамоми осорхонаҳои кишвар аз ҷумла осорхонаи таърихии вилояти Суғд тамошои ройгон ташкил карда шуд. бояд гуфт ки осорхонаи мазкур соли 1926 таъсис ёфта дар фонди асосии он зиёда аз 16 000 ашёҳои қадима, экспонат ва нигораву ангораҳои таърихӣ нигаҳдорӣ мешаванд. гузориши Муниса Атаева дар ин хусус. ҳамасола санаи 18 май дар саросари ҷаҳон рӯзи осорхонаҳо таҷлил карда мешавад. имрӯз тибқи маълумотҳо дар 15 шаҳру навоҳии вилояти Суғд осорхонаҳо мавҷуд мебошанд ки дар он ёдгориҳои тарихӣ, экспонатҳо, бозёфтҳои нодир ва дигар номгӯи лавозимоти қадима нигоҳ дошта мешавад. сол аз сол дар пайи гузарондани корҳои ҳафриётӣ шумораи бозёфтҳои тарихӣ бештар шуда истодааст. тавре иттилоъ дода шуд давоми 3 сол мешавад ки дар пайи гузарондани корҳои ҷустуҷӯӣ дар қалъаи Хуҷанд аз ҷониби олимон якчанд хумҳои гуногун дарёфт карда шудааст ки он ба замони қадим тааллуқ дорад. мақсади асосии мо ин муайян кардани сохтори ҳамон қасри ҳоким буд ва мо ба ин мақсад мо расида истодаем. хеле ки гуфтам, дар ҳудуди қалъаи Хуҷанд бозёфтҳо хеле гуногун мебошанд. дар болои арк асосан мо бисёртар сафолпораҳои асри миёнагиро дарёфт кардем. афсӯс ки онҳо бисёре аз онҳо дар ҳолати шикаста қарор доранд. ба иттилои масъулин бо пайдо гардидани чунин ёдгориҳо фонди осорхона рӯз аз рӯз ғанӣ гардида истодааст. ин хумҳое ки дар пайи гузарондани корҳои ҳафриётӣ ёфт шудааст, тибқи маълумоти мутахассисон дар гузашта бештар барои нигоҳубини маводи озуқаворӣ ва дигар масъалаҳо истифода бурда мешуд. баъзан хумҳое ёфт мешаванд ки умуман дар шаҳрҳои қадима дар даруни онҳо устухонҳои одамон ёфт мешаванд. агар бостоншиносон устухонҳоро дарёбанд, ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки дар давраҳои гузашта то давраи паҳншавии ислом, яъне то асрҳои 7-8 милодӣ, ниёгони мон бо аҷдодони мон динашон ки дини зардуштӣ буд, чунин тасаввурот доштанд ки онҳоро мурдаҳои худро вақте ки мурдаҳои худро ба як ҷои махсус бурда мегузоштанд, то ки тани онҳо, ҷасади онҳо аз гӯшт тоза шавад ва баъд аз он ин ҳамин устухони холиро гирифта ба ҳамин чунин хумҳо мегузоштанд ва ҳамин тавр дар як хонаи махсус ки онҳоро дар адабиётҳои таърихӣ навс мегӯянд мегузоштанд ва ҳамин тавр аҷдодони худро чунин мегӯронданд. тавре иттилоъ дода мешавад, ҳоло дар фонди асосии осорхонаи таърихии вилояти Суғд беш аз 16405 адад ашёҳои қадима, экспонатҳо ва нигораву ангораҳои таърихӣ нигоҳдорӣ карда мешаванд. давоми соли 2021 2049 адад чунин экспонатҳо ҷамъоварӣ карда шудааст ва ҳамзамон 130 адад нигораҳои таърихӣ аз сокинон харидорӣ карда шудааст.
экспозиции намоиши осорхона зиёда аз 1500 адад ба намоиш гузошта шудааст. албатта хеле ки ба ҳамагон маълум аст дар оянда дар қалъаи хуҷанд ҳам боз як осорхонаи калони муҳташаме ки ба истифода дода мешавад дар рӯзҳои наздик. албатта дар он ҷо ҳам боз як дигар осорхона ташкил карда мешаванд. мутахассисон бар он назаранд ки нисбат ба солҳои гузашта имрӯзҳо сафинафароне ки ба осорхона ташриф меоранд бештар шудааст. дар баробари калонсолон ҳамзамон ҷавонон ва ҳатто кӯдакон низ ба тамошои осорхона меоянд. бояд зикр намуд ки осорхона яке аз маконҳое мебошад ки он ҳамчун муассисаҳои маърифативу равшангароӣ дар ҳифзу нигоҳдошт бозшиносиву маърифии ашёи гаронбаҳои маъдании халқи тоҷик саҳми босазо мегузоранд. осорхонаи тарихии вилоятии Суғд соли 1926 ташкил карда шуда то имрӯз номгӯи зиёди экспонатҳои тарихиро ба бойгонаи худ ҷамъоварӣ намудааст ки нафарони ташрифкунанда аз самаи он боздид мекунанд. бояд таъкид намуд ки шурӯъ аз соли 1977 ҳамасола санаи 18 май ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии осорхонаҳо ҷашн гирифта мешавад. аз соли 1978 инҷониб ин ҷашн дар 150 давлати ҷаҳон таҷлил гардида ташкили тамошои ройгони осорхонаҳо дар имрӯз ба ҳукми анъана даромадааст. Муниса Атаева, Валиҷон Дӯстматов, Азия. дар донишкадии иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд чорабинии идона таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат баргузор гардид. чорабинии мазкур ба муносибати рӯзи ҷавонон ва 30-солагии иҷлосии шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, дар он сардори раёсати кор бо ҷавонони вилоят, роҳбарияти донишкада ва устоду омӯзгорон ширкат намуданд. дар ҷараёни чорабинӣ чанде аз ҷавонони фаъол бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат бахшида ба рӯзи ҷавонон ва 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. директори донишкада Ҳомид Ҳошимзода кулли ҷавононро ба ин муносибат табрик намуда таъкид дошт ки имрӯзҳо аз тарафи давлату ҳукумати кишвар барои ҷавонон тамоми шароитҳо баҳри илмомӯзӣ фароҳам оварда шудааст, то ки онҳо ҳамчун мутахассиси варзида ба камол расида дар рушди кишвар саҳм гузоранд. аз ҷумла соли равон 20 нафар донишҷӯёни донишкада барои илмомӯзӣ дар асоси барномаҳои таълимӣ ба хориҷи кишвар фиристода шуда, 25 нафар омӯзгорони хориҷӣ бошанд барои тадрис ба донишкада даъват шуданд. ҳамчунин 20 нафар омӯзгорон барои таҷрибаомӯзӣ ба давлатҳои пешрафта фиристода шуда, шумораи онҳо то охири сол ба 40 нафар хоҳад расид. дар натиҷаи чунин тадбирҳо донишҷӯёни донишкада пайваста дар озмунҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. ҳадафи асосии донишкада ин омода намудани мутахассисони баландихтисоси дар бозорҳои дохилию хориҷӣ рақобатпазир дар сатҳи баланд омӯзондани донишҳои касбиву иқтисодию ҳуқуқӣ, одоби муоширати касбӣ, на кам аз 3-4 забонҳои хориҷӣ, технологияи инноватсионӣ ва иқтисоди рақамӣ мебошад ки кадом ҷавонҳое ки ба ин хусусиятҳо сазовор мебошад, мо боварии комил дорем ки дар оянда мавқеи худро дар ҷомеа меёбад ва мутахассиси варзидаи соҳаи худ мегардад. имрӯз барои донишҷӯён чхелеги қайд карда гузаштем, пояи моддии техникии донишкада ба талаботи муосир ҷавобгӯ мебошад. мирзо Қосим Каримзода сардори раёсати кор бо ҷавонони вилоят кулли донишҷӯёнро бо моҳвораи ҷавонон табрик намуда қайд кард ки имрӯзҳо баҳри рушду такомули ин қишри ҷомеа аз ҷониби пешвои миллат ва раиси вилоят таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуда барномаҳои махсус қабул гардиданд. самараи чунин шароит ва ғамхориҳо мебошад ки имрӯз ҷавонони вилоят дар самтҳои мухталиф ба комёбиҳо ноил гардида кору фаъолият намуда истодаанд. маҳз ҳамин боварӣ ва дастгириҳои пешвои муаззами миллатамон аст ки имрӯз ҷавонони мо, варзишгарони мо, донишҷӯёни мо дар ҳама самт фаъол ҳастанд, муваффақ ҳастанд, комёб ҳастанд. туфайли ин боварӣ имрӯза ҳамоиши мо бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. бигзор Тоҷикистони азизи мо ҳамеша гулгулшукуфон бошад.
شاعر معروف تاجیک گلناز طاهری نیز ضمن برآمد خود قید کرد که جوانان از این شرایط‌های موجوده ثمرناک استفاده برده علم آموزند و با فعالیت خود در پیشرفت مملکت سهم گذارند. بعداً در وضعیت تنطروی چند از رهبران فاکولته ها برای دستاوردهای نظررسشان با جام و مکافات پولی از طرف ریاست دانشکده قدردانی گشتند. همزمان با آن دانشجویانی که در آزمون‌های جمهوری میان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی شرکت نموده جایهای افتخاری را صاحب گشتند، دیپلم وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و جام دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان تقدیم گردید. اینچنین در جریان چاره‌بینی به دانشجویان فعال سپاسنامه و ادرار پولی رئیس ریاست اتفاق تاجیک مطلوبات سپرده شد. من در آزمون جمهوری برای دریافت جام ریاست دانشگاه سیاحی و صاحبکاری اشتراک نمودم و جای افتخاری را گرفتم. در آزمون از همه دانشگاه‌های جمهوری تاجیکستان اشتراک کردم و من در مابین آنها جای سیوم را گرفتم از فن متماتیک. در آزمون علمی تحقیقاتی در بین مؤسسه‌های عالی اشتراک نمودم و در آنجا مقام اول سزاوار گردیده با دیپلم درجه 1 سرفراز گردانده شدم. سپس از جانب دانشجویان برنامه‌های رنگین فرهنگی که از رقص و سرود، هزل و مطالبه، شعرخوانی و مانند اینها عبارت بود، پیشکش حاضرین گردانیده شد. ما امروز کنار هم آمدیم تا دانشجویان عزیز ما، جوانان صاحب معرفت و صاحب دل ما را که با این نوجوانی در جامعه توانستند چون انسان‌های آگاه و آزاد موقع خود را پیدا کرده باشند تبریک و تهنیت گوییم. به ایشان تمنا میکنیم که همیشه منفعت وطن و خلق را بالاتر و واجبتر از تمام منافع دیگر گذارند. تمنا میکنیم که با پرواز کردن از این لانه بزرگ، از این ادبگاه خود، به رهگذار آرزوهای شیرین، به رهگذار مقصدهای عالی نهایی انسانی، به رهگذار زندگی شایسته و معاصر برسند. مورد ذکر است که در دانشکده اقتصاد و سودای دانشگاه دولتی تجارتی تاجیکستان در شهر خوجند حدود 4000 نفر دانشجویان تحصیل نموده برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها به حکم عنعنه درآمده است. گزارش افضل بوسلیف، ولی جان دسمتوف، آزیا. ادامه برنامه اطلاعاتی نوید. اعلوچی معارف و علم جمهوری تاجیکستان آموزگاری ورزیده آمینه رسولова در سن 63 سالگی از عالم درگذشت. در مراسم ویدا با این استاد صاحب مکتب نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه و شاگردان و پیوندان مرحوم شرکت نموده رحلت او را تلفات بزرگ در ساحه معارف ارزیابی کردند. طور ذکر گردید شادروان آمینه رسولова مؤلفی بیش از 60 مقاله و آچرک و دستورهای تعلیمی و متدی بوده برای رشد معارف خدمت‌های شایان کرده است. آموزگاری ورزیده اعلوچی معارف و علم جمهوری تاجیکستان تربیتگر و راهنمای هزارها نفر شاگردان آمینه رسولova در سن 63 سالگی از عالم درگذشت. در مراسم ویدا که در خانه مرحوم در جماعت دهات خسته‌ورز ناحیه باباجان غفورov برگزار گردید، ساکنان زیاد جمع آمده یاد از خدمت‌های شایسته آمینه رسولova در رشد ساحه معارف نمودند. ساحه معارف یک نفر کارمند صادق، بانی، پیشرو و پیشبر و آموزگاری اصیل را از دست دادند که آن کس عمر خود را بهر تعلیم و تربیت فرزندان ملت ما صرف کردند. سیفالله رحمتوف معاون سردار ریاست معارف ولایت سوق در گذشت آمینه رسولova را برای معارف ولایت تلفات کلان ارزیابی نموده تاکید کرد که این آموزگاری صاحب تجربه مؤلف زیاده از 60 مقاله و آچرک و دستورهای تعلیمی و متدی از جمله گلزار معرفت، ویکترین ادبی، درخت دوستی، کار با خوانندگان سستخوان و غیره می باشد. مرگ بر محل رسول آمینه که از آموزگاران سابقه دار و پیشقدم نه تنها ولایت بلکه مقیاس جمهوری محسوب می‌یافتند برای ساحه معارفی کشور تلفاتی گران است.
ҳамкори муаллима деҳқонбобо қодиров зикр намуд ки кору пайкор ва фаъолияти софдилонаву содиқонаи Омина Расулова намунаи ибрат барои дигарон аст, зеро ки номбурда бо касбияти баланд ба хонандагон дарс дода дар раванди машғулият шеваҳои ҷолиб истифода мебурд. тамоми фаъолияташона барои тарбияи насли наврас бахшида ману шумо шоҳиди он ҳастем ки садҳо шогирдони ин кас, садҳо нафар ҳамкорони ин кас ин одамот бо ёди нек мекунад. барои ман аз номи худам, аз номи коллективи омӯзгорон бори дигар аҳли оилаи марҳума таъзияи чуқур баён мекунам. би Омина Расулова як зани меҳрубоне буданд ки фарзандҳои нека тарбия карданд. мана фарзандҳои ваҳо тамоми ҷумҳурӣ мешиносад. насимҷон ҳамробоев доктори илмҳои филологӣ гуфт ки дар ҳама ҳолат муаллимаи азиз шогирдонро барои илму маърифат раҳнамоӣ мекарданд ва то метавонистанд кӯмак менамуданд. имрӯзҳо ҳазорҳо нафар шогирдони муаллима дар соҳоти мухталифи хоҷагии халқ кору фаъолият дошта баҳри пешрафти кишвар саҳм мегузоранд. муаллимаи азиз ҳамеша бо кӯшиши худ, бо ҳиммати худ, бо корномаҳои худ, бо кирдорҳои худ, бо сирату сурати худ моро водор мекарданд ки дар роҳи илм, дар роҳи таълим, дар роҳи тарбия содиқона хизмат кунем, кӯшиш кунем. ҳамеша моро водор мекарданд ки дар кадом шароит набошад, дар кадом солу замон набошад, шумоҳо бояд кӯшиш кунедтон дар озмунҳо, олимпиадаҳо, дар ҳамаи корҳое ки бояд инсон рисолати худашро анҷом диҳад, яъне рисолати инсонигариашро бояд кӯшиш кунедтон ва ба ҷойҳои муваффақи худатон, ба ҷойҳои мувофиқи худатон расида бошедтон. ҳамкорону шогирдон аз Омина Расулова ҳамчун педагоги асил, устоди соҳибмактаб ва дорои таҷрибаи муваффақ ёд мекунанд ки натиҷаи он ғолибияту дастоварди шогирдони мавсуф дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ аст. тавре ки зикр шуд, Омина Расулова як омӯзгори навовар ва ташаббускор буданд ки ҳамеша барои рушд, пешрафт, дониш, маҳорат ва тавоноии худро сарф менамуданд. ин заҳмату кӯшиши шабонарӯзиҳои муаллимҳову устодону омӯзгорон ҳаст ки фарзандони мардум, насли наврас соҳиби илму соҳиби дониш мегарданд ва яке аз сарсупурдаҳои касби муаллимӣ, касби омӯзгориву устодӣ модари мушфиқии хонавода марҳум устод Омина Бону Расулова ҳастанд. аз номи пайвандон фарзанди марҳум Фаридун Ҳодибоев ба ҳамаи онҳое ки дар ин маросими видео ширкат намуданд изҳори миннатдорӣ намуд ва аз насиҳатҳои модар ёдоварӣ кард. як гуфтори модар ба хотирам расид. ҳар фарзанде ки аз ӯ падару модар розӣ бошад, ду дили биҳишт бар ӯяш боз аст ва агар яке розӣ бошад, як дар бар ӯяш боз аст. биҳишт дар зири қудуми модарон аст. ин аввалин ҳадисе ҳаст ки модари бузургвори ман барои ман омӯзонид. аввалин шеър, аввалин суруд, аввалин қадам. ҳар як дастоварде ки имрӯз мо хоҳарон, фарзандоне ки инҷо ҳастем, ҳар як дастовардро аз хидмати бузурги волидайн хоса модари бузургворамо мебинем. ман боз як бори дигар якоишки шуморо хайрмақдам мегӯям. бояд гуфт ки Омина Расулова 27 марти соли 1959 дар ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров дар оилаи коргар таваллуд шудааст. пас аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақими 5 ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ба факултаи филологияи тоҷики донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров дохил шуда, онро бо муваффақият хатм кардааст. баъди итмоми донишгоҳ фаъолияти меҳнатиашро ба ҳайси омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷик дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақими 5 ноҳияи Бобуҷон Ғафуров оғоз кардааст. давоми фаъолият номурда дар вазифаҳои гуногуни соҳаи маорифи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ба шаҳри Хуҷанд шурӯъ аз омӯзгори оддӣ то роҳбари иттиҳоди методии мактаб, вакили ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ва муовини директор кор карда, ҳамеша аз худ масъулиятшиносӣ ва ташаббускорӣ зоҳир намудааст. маҳз хизматҳои шоистаи марҳум Омина Расулова буд ки бо унвони аълочи маориф ба илми ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гаштааст. Омина Расуловаро дар қабристони олимшайхи ҷамоати деҳоти Хистеварз ба хок супориданд. Афзал Босолиев, Валиҷон Дусматов, Азия.
мо кулли кормандони ширкати телевизион ва радиошунавонии азия бинобар даргузашти омӯзгори варзида аълочии маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон устоди арҷманд омина расулова ҳамдардии худро ба пайвандон баён менамоем. русия дар посух ба иқдомоти шабеҳи ҳукуматҳои ғарб аз ихроҷи оммавии намояндагиҳои дипломатии аврупо хабар дод. Ин ва дигар хабарҳои хориҷи кишвар дар таснифи ҳамкоронамон. русия дар посух ба иқдомоти шабеҳи ҳукуматҳои ғарб аз ихроҷи оммавии намояндагиҳои дипломатии аврупо хабар дод. 34 дипломати фаронсавӣ бояд дар давоми 2 ҳафта қаламрави ин кишварро тарк кунанд. фаронса қаблан 41 корманди намояндагиҳои дипломатии русияро дар қаламрави худ персона нон грата эълон карда буд. тадбирҳои мушобеҳ ба дипломатҳои испанӣ низ таъсир карданд. 27 корманди сафорати испания ва консулгарии испания дар санкт петербург персона нон грата эълон шуданд ки ин як посухи симметрӣ ба ихроҷи 27 корманди намояндагиҳои хориҷии русия аз ин кишвар дар моҳи апрел буд. 18 дипломат ва кормандони сафоратхонаи италия низ бояд ҷомадонҳои худро ҷамъ кунанд. ин тасмим посух ба ихроҷи 30 корманди ниҳодҳои дипломатии русия дар аввали моҳи апрел аст. москва ваъда додааст ки ба мавҷи ихроҷи дипломатҳои рус аз як қатор кишварҳои ғарбӣ посух хоҳад дод. дар мексика теъдоди одамрабоӣ меафзояд. рӯзи душанбе дар ин кишвар рекорди ғамангез гузошта шуд. аз оғози ба қайдгирии чунин парвандаҳо дар соли 1964 то имрӯз 100 000 нафар бедарак шуданд. тамоюли афзоянда созмонҳои ҳуқуқи башарро нигарон кардааст ки аз ҳукумат даъват мекунанд ки барои рафъи бӯҳрон ки ба гуфти онҳо аз рақамҳои расмӣ берун аст чораҳои фаврӣ ва қатъӣ андешанд. ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ошкор сохтани мушкилот нақши муҳим мебозад. бедаракшавии ногаҳонӣ дар мексика солҳои 1960 ва 1980 оғоз шуд, аммо теъдоди онҳо аз солҳои 2000 бо густариши қочоқи маводи мухаддир ва ҷанг алайҳи гурӯҳҳои ҷиноятпеша ба таври қобили мулоҳиза афзоиш ёфт. пайвандони бедаракшудагон сарфи назар аз монеаҳо ҷустуҷӯи онҳоро идома медиҳанд. томас лейнс яке аз собиқ афсарони полиси амрико ки дар марги ҷорҷ флойд даст дошт дар мусоидат ба куштори дараҷаи дуввум ба гуноҳи худ иқрор шуд. марги афроамрикои ҷорҷ флойд моҳи майи соли 2020 пас аз боздошти ӯ дар миннеаполис мавҷи хашми амрикоиҳоро ба миён овард. тазоҳургарон полисро ба нажотпарастӣ айбдор карданд. соли гузашта афсари полис ки флойдро ба ҳалокат расонид ба 22-15 соли зиндон маҳкум шуда буд. шанхай тадриҷан ба ҳолати муқаррарӣ бармегардад. бори аввал дар тӯли тақрибан 2 моҳи локдауни шадид ба сокинони баъзе минтақаҳо иҷозат дода шуд ки хонаҳои худро ба муддати кӯтоҳ тарк кунанд. пеш аз ҳама одамон барои харидани маҳсулоти зарурӣ ва пур кардани захираҳо ба супермаркетҳо шитофтанд. барои тарк кардани маҷмӯа ё ворид шудан ба мағоза бояд дар гузаргоҳ варақаи электронии саломатиро бо натиҷаи манфии санҷиши коронавирус дар давоми 48 соати охир пешниҳод кард. пас аз карантин аксарият танҳо аз ҳавои тоза баҳра бардошта ба машқи ҷисмонӣ пардохтанд. локдаун барои баъзе минтақаҳои шанхай 28 март ҷорӣ гардида 1 апрел тамоми шаҳр баста шуд. мақомот мегӯянд онҳо ният доранд ки сиёсати таҳаммулнопазирии сифрро ба ковид риоя кунанд ва эмкуниро ташвиқ диҳанд. мегузарем ба хабарҳо аз олами варзиш. тими наврасони тоҷикистон Ю-16 дар даври чороми мусобиқоти қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар душанбе аз тими Ӯзбекистон шикаст хӯрд. бозиҳои даври чороми ассоатсияи футболи осиёи марказӣ дар шаҳри душанбе баргузор гардид. тими наврасони тоҷикистон дар даври чороми мусобиқоти қаҳрамонии ассоатсияи футболи осиёи марказӣ дар душанбе аз тими то 16 солаи Ӯзбекистон бо ҳисоби 0-2 шикаст хӯрд. дар бозии дигари ин марҳила наврасони эронӣ бар тими Афғонистон ғолиб омаданд бо ҳисоби 1-0. ғолиби чемпионати мазкур миёни наврасон дар даври ниҳоӣ рӯзи 20 май муайян хоҳад шуд. дар ин рӯз мунтахаби Қирғизистон бо Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бо Эрон во мехӯранд. 18 май дар варзишгоҳҳои мамлакат 4 бозии даври 8 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи олӣ дар сатҳи баланд доир гардиданд. дастаи футболи Истиқлоли шаҳри Душанбе аввалин пирӯзиашро дар чемпионати Тоҷикистон ба даст овард. дар даври 8 душанбегиҳо дар бозии хонагӣ бар дастаи футболи Регартадизи шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуданд. голҳои дастаи Истиқлолро Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров, Шервонӣ Мабадшоев ва голи дастаи Регартадизи шаҳри Турсунзодаро Фатҳулло Фатҳуллоев ба нишон расониданд. пешсафи
рӯзи чемпионат дастаи футболи хатлони шаҳри Бухтар дар майдони худ дастаи футболи равшани ноҳияи Зафарободро бо ҳисоби 1-0 мағлуб намуд. Голи пирӯзиовар дар дақиқаи 57 аз ҷониби Нуриддин Ҳамроқулов зада шуд. Дар бозии дигар дастаи футболи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшанро бо натиҷаи минималии 1-0 шикаст дод. Голи ягонаро Фирдавс Чақалов ба нишон расонид. Дар бозӣ миёни дастаҳои футболи КМВА шаҳри Душанбе ва Файзканди ноҳияи Восеъ ғолиб муайян нашуд. ва охири дастаҳо мусовӣ 2-2 анҷом ёфт. Ёдовар мешавем, ки як бозии дигари даври ҳаштум 22 майи соли равон миёни дастаҳои футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Равшани шаҳри Кӯлоб баргузор мешавад. 18 май даври ниҳоии бозиҳои Лигаи Аврупо баргузор шуд. Дастаҳои Айнтрахт ва Рейнҷерс барои ба даст овардани ҷоми мусобиқа вориди майдони рақобат шуданд. ва охири дастаҳо дар варзишгоҳи Рамон Санчес Писхуани шаҳри Севилия доир гардида ба фоидаи дастаи олмонӣ ҷамъбаст шуд. ҳисоби бозӣ дар қисми дуюми ва охирӣ кушода шуд. дар дақиқаи 57 бозӣ ниммуҳофизатгари Рейнҷерс Ҷо Арибо бо голи ба самар расонидааш шотландиҳоро дар ҳисоб пешсаф кард. дар дақиқаи 70 бозӣ ҳуҷумкунандаи бо маҳорати дастаи Айнтрахти Франкфурт Рафаэл Боре натиҷаро мусовӣ намуд. бо ҳамин натиҷаи мусовӣ дастаҳо то лаҳзаҳои задани силсила зарбаҳои 11 метра бозӣ карданд. дар иҷрои зарбаҳои 11 метра футболбозони Айнтрахт тавонистанд бо натиҷаи 5-4 музаффарият ба даст оранд. голи ғалабаоварро Рафаэл Боре ба ҳадаф расонид. аҷиб аст. марди 55 сола аз чин 40 сол боз талош дорад то ба як донишгоҳ дохил шавад. ин 26-умин кӯшиши ӯст. Лянчи 55 сола аз Чин беш аз нисфи умри худро барои омодагӣ ба имтиҳонҳои дохилшавӣ ба донишгоҳи орзуяш муассисаи олии Сичуан сарф намудааст. ӯ аввалин кӯшиши худро барои гузаштан аз имтиҳон дар синни 17 солагӣ карда буд. аз соли 1983 инҷониб Лян имтиҳони давлатӣ месупорад, аммо ба гирифтани холҳои гузариш муяссар намешавад. илова бар ин аз соли 1987 то соли 2001 ба ӯ лозим омад ки танаффус гирад. дар Чин қонунеро ҷорӣ карданд ки тибқи он танҳо шахсони муҷарради до 25 сола ҳуқуқи супоридани имтиҳонро доштанд. ҳамин ки ин қонун бекор карда шуд, Лян боз кӯшиши худро идома дод. холи ҳадди аксар барои дохилшавӣ ба донишгоҳи Сичуан соли гузашта 521 хол буд, аммо Лян тавонист ҳамагӣ 403 хол ба даст орад. довталаби 55 сола ноумед намешавад. имсол ӯ мехоҳад стратегияи худро тағйир диҳад, аз илмҳои табиӣ даст кашида ба факултаи гуманитарӣ дохил шавад. бинандагони гиромӣ, дар интиҳои барнома бо вазъи обу ҳаво барои пагоҳ санаи 20 май ошно шавед. мувофиқи маълумоти обу ҳаво санҷом, пагоҳ дар шаҳри Хуҷанд ҳавои тағйирёбанда дар назар аст. ҳаво рӯзона 27 шабона 22-24 дараҷа гарм хоҳад шуд. шамол аз самти ҷанубу ғарб 3-6 метр дар ҳар сония мевазад. тамошобинони азиз, ин буд шарҳи муҳимтарин воқеаву рӯйдоди рӯз. дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. тансияту хонобод бошед ва бо барномаҳои симои мо бимонед.